Ассалому алейкум, دوستانی عزیز. این 30 نوامبر ناو همین خونه در رسیدم. یاشتون سمزارم. ابا خوشیاد مرا تبریک من دیرکتر شدم. در کجا естественно دفعه برلیک به حد خرسان شدم و رحمت گفت که میشم فابریک گفته اینما یا کاتالوگ پیش کار کردم با کاتالوگی که کالتاچا بود کار روزش هوایدا بسیار звание او گرفته چی بال گرفته دیرکتر شده. این دخترک در گروپای نوزانین شناسی خدم старший директор рақамуша мемонам дар группаи нозанин буд бо ғайра ине ки директор шуда чанда духи пухи ҳарчи бридай розыгрыш мекардиян дар дуруни группашон соҳиби туфуҳо мешдиян ана номерои нозанина озмашмуда мемонам касоне ки мехоҳем ки просто ягон продукти фабрика барои хонатон даже бихарен я бор попитка кунед регистратсия кунед заодно шумо ҳам дар розыгрышҳои ино соҳиби ягон туҳфа мешавен ва боз соҳиби ягон туҳфа меше ва ҳам яке махултон меша фаберлик да кор мекунем кори фаберлик маҷбурӣ нест духтаро просто попытка кунем ма гуфтестам то яке махултон меша инам духтарак мега пахусед ма ам хай рекламаро дидум ту эхай биё се равно чӣ мехарам гуфт ма ҳами крем зимниам хеле чизои даркорӣ мехарам даже тряпочки от фаберлик барои кухни мухни мехарам биё мехарам заодно регистратсия мекунам мега ма боварӣ надоштам ки тез ихема директор мешам беҳад миннатдорӣ кард нозанинда вай на группаи нозанина ма рақамоша мемонам старши директора хчам нозанин беҳад нағз ёд метия ройгона ёдчии пурсидан любой чие ки оиди фаберлик шумода дар кораи нозанин ҷошта ҷавоб метия ана имо доранд ватсап доранд да ҳами рақамо бинависешона ва шумо низ метавонед просто ягон продуксияи фаберлика харида аъзои фаберлик шуда аз вақте ки аъзои фаберлик шуден уже бал гирифтен шумо уже заинтересована мешед мегӯед эй ман қа бал гирифтам лидер шудам ё ки ман намедонам званиёш чие бо ам хали шидам дальше уже кор худаш рафтаам мегирад барои ҳамин духтарако ман шуморо нозанина тавсия метавонам ҳамчун дӯсти наздики худам шуморам метавонем ки бидроен дар фаберлик кор кунед бозам гуфтестам пеш аз соли нав ман медонам ки ҳама ҳарчи мехара бе соли навам ҳар моҳ ҳамин занако ҳарчи мехарен дар россия будагӣ ё чи дар тоҷикистон лучше я бор просто худоно бисанҷен салом дӯстони азиз ирӯз бисту чандумай дагъдхон 28 ноябрай ана саҳар мехезам мегӯм ки мактаб барам дилафрӯза курткам нест одамое ки мегӯян ку куртката парту чидар кореда бехусият я блогери номи курткаи нав мехари курткам нест саат 1 дарс ҳашт пашаеня ҳам кашмана гуфтам уже хит кардам ки курткаи мара анавин пӯшидагиа маша ҳарчи ки придучим ки соли нав омадаг мя чизи хаоса ки зуд дода будак ма ҳавое пӯшидам омадам то мактаба аира гирифтам дар дастам овардам инаqa гуфтам ки биги пӯши чиста тез куртка мабте бо шумо мегӯед ки куртката парту курткара ду кас мепӯша як касам не ҳарче фаромарзам духтар нест аганемра мепӯшид ин либосоеро дидам ҳайрон шудам раҳгар пеш и хеле боса ман нав дидам и киртаву и брюки и хеле дар мактаби гулбита американский стил духтаро гармира мурдам чизам қағавз будаё чизи ман пӯшидагим там пӯшидагӣ анавбад хай намахем чо кардем ирӯз ази мо як ҷур кор дорем ҳамҷа мерем дар тарафи вефа центр ҳарбо алоқа дем хулосаи мактаб бир омадем я маштукаи си омад шиштем омадем чи корвон сари корвон омадем чӣ кардем ман наиҷа чӣ дорам красовкиёи дилафрӯз ай гелос харидам ку ӯ рӯз хеле мегӯяд ча красовкиёи ман дари мегӯм ту девона ёл ту я ҳафта напӯшида красовки чӣ хатар мо ай гелос харида нигоҳ мекунад хе парошай ку намҷа чок шидай ҳуй шидай клей ҳуй шидай надаридай ҳуй шидай мафтум дилафрӯз майра клей мекунад ту бояд пӯшира вале я ҳафта нашида харидан ма ҳами дадад рафт бахаридам дадаш рафт бахаридам
Бабай кадам ҳозир куту мебиёрам шо ниҷада метим шона дастмай бисмай клеш кунам хай дара переодеться кард курткама гирифтум чи да мана мехоҳам маша чизои мара пуша барои мактабшон партош пури ширкай ам хай ширкин када миёра ина инам хай ширкин нестай ма ҳеҷи вақт ма саҳариё нигоҳ мекунам ба мепушум инам агар ма ира бор дига акида стиралне бидозум и тамомҷа латта мешава пит мешава хакчо кунам магарем ки бушумша и охириш короче патушко и плащ мешава охириш да куртка ба мувада мешавад ба плащ мегум рафтем самбуса бихӯрем мерем хамҷа ол дорад бра тез бачинко шаби ака ё калоншам чун дига хали бозхари меяд вкусои диёд ки чанд сум хариди попшота бурюка чи да тренда ирам дулбутагиё намефаҳмиҷа нивдинка шаби тоқи мактабит ку чи ба баъд чи нивдинка чида мекунӣ агане самбусаи толибҷон кардем инҷа лави раҳ да истодагии манзараи нави корвона тамошо карда уҷа парковка 6 машина парковка нарафтам пиёдаем самбусаи чӣ гузаштеста амҷа дадим як комментария дар бораи хондани машина истиям ки ту моли отвечать мекунӣ комментарияра дар бораи немисида куҷо мехона чико мекуна попши дузак дадодем гуфт ки 15 минут пас бе ос рафтаем барои ноутбук ята колонка хардим овозош мебурад ку ман намефаҳам чӣ гуфтеса ва ноутбук ҳамара хаб мегум даже намефаҳми ба хати шумо маҷбур кардим 100 сум да як колонкаш харидим ози ама чӣ кардим 100 сум да колонкаш харидам мебарам ози хона кандар мефаҳмам чӣ мега обшудза гуфт 15 минут пас бе 15 минут нашидай хайнамо корвон рафтем харидем ита омадем самбуса харидем айтолҷон инҷа талави ҷвор худестем бихӯрем мебарем мегирем чизораво я ёвар мерем ба хона духтарои на магазини смешные цены да тоҷикистон пайдо шуда ҳамаи чи то 150 сомон уж 50 сомон иш 150 сомон эво иш бренд вибдае патушко иша бине иша диор ролекс дидиша видео накун бо наган ки рафте светофор бо бо наган ки оату мора чико кадани налогда бурдас кордани ана охе о точко бечуро метарсам видео куни наиҷара нишон додан сикабуби хуҷанди ошхонаи ёқубҷон дар даруни ходокаш чи пашоҳо будан кирум ҳами будан парвисе буда акужа ма ҳаётум да дига уҷа намерам баъд ютарияки да парвисе ведино даже тилоги боша сирникиёш как раз то сиёмара пиёда мерем машаози мега ки да куҷо мехона ба ғош чандай чанд сумай қошо чи мехақазай маша ман дарам мегум маша қошо тавсуку да декс мехона моҳона чанд сумай баъд ҳоли меган духтарша нишон десте ки пул кор куна нишонату чиха мехонӣ зер гуд оданиш гуд ду қати мехона ва ош ҳамаш дуай ана як зурая ту ду мегирӣ чуа бо махом ту як қати мехонӣ маҳқулай то вообще ҳамин кор туда интересно ай тоҷикистон ҳами барои ми интересне буда мода просто камтар дурай раҳмон худи центр дай яки ёдам маҳқулай меравам
تو میگن ای خونه بریم بگه بیایم ای آواز گودکو بگریزیم در خونه ما هم آواز گودکو میگریزن کسی برومد نچید آزادی چی подписчиков اومدیم از مشما در راست با کوفکا میکنم چی خریدیم گفتم تو نا کالونکا 100 сомон برای چی номерش چیه برای من компьютер ما فرماس о ноутбук это обувь плей кардем хетрои дила фрузамда и жемпири три дочинки додаги ай гармира мурдум беҳа чизи зур будаи амха гарми мегифта иҷада чия аккумулятори ма не моша барай мириндара хатсамса мехрем тесамса короче арсиколай баночный خیلی فرماز دا چی دا گرفتیم 200 сомон да خرید کنی چی دا اشتراک میکنی لاتاری سولینا دا ما 200 сомон دا هر دفعه کوشش میکنیم 200 сомон دا بخریم کودک مایده هک با پاری گرفته اینای خیلی قند گرفتیم و کپلی دانه 16 сомон دا با بوینای خیلی گرفتیم 13 сомон دا حالی هم دود مودا در کورای اینای مردکی خوب دالشی کوفی گرفتم американо американо ва инаи шоколада харидам 17 сомон 16 чанд охам 16.90 ира ма вайда харидам зарина духтари рухшон да ваха через мекунам дилафрузаш машар ро мекунам я коса зирабой мегум шах зарина метем ба манҷам зарина матар шоколад ро мекунам ира зарина дабте баъд 4 та кулчаи ширмол кофеои гуфтагӣ намиё ичиай кошке да ҳами хона подписчико ягон кас пул ҷамъ карда тона не ки копилка харидай маша пул ҷамъ барои ки фача баъд не хали читос яша дилдамоне навз мебинам фа барои найраиса фисташки к вечеру бо кофе худои найнора гирифтам 5 сомон чанд дирам омадам колора ваҷиб мумкин нест дай равшан аллергия дорам мехора дастош сарш ҳамаи ҷош баъд мавиз фордагмад маша мега ки мавиз мехӯрам ма мехӯрам ма нағз мебинам мавиза посар кас чизи хиша мегирав кокс метия ваям қаби фараштем ки хароҷи мо айхона ҳисоб кунӣ ки айхонаи мо то сиё умара мо пиёда рафтагем ирам айхона то мактаб пиёда рафтаге дарш пиёда рафтем вот так насос мон овозш безиб штая биби торат кардеста